дар рӯзи дуюми рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба бокс варзишгари шинохтаи тоҷик қаҳрамони феълии Осиё Баҳодур Усмонов бо мушзани филиппинӣ Ҷон Паул Пануаян нерӯ санҷид. Мушзани тоҷик дар ду даври аввал бартарии комил дошт. дар раунди сеюм ҳам ҳарифашро зери зарбаҳои шадиди худ қарор дод ки довар қабл аз анҷоми вақт рақобатро боз дошта пирӯзиро ба Баҳодур Усмонов дод. ҳамин тавр ин варзишгари муваффақи тоҷик ба даври навбатии мусобиқот баромад. ин дафъа низ Баҳодур мақсад дорад то унвони қаҳрамонии Осиёро дегарбора аз худ кунад. ёдовар мешавем ки ассотсиатсияи байналмилалии бокс эълон намуд ки барои ғолибони чемпионати Осиё $10,000, барои барандаи нишони нуқра $5,000 ва барои ҷои сеюм $2,500 тақдим карда мешавад. варзишгари дигари тоҷик Ҷасур Қурбонов дар вазни 90 кг ба ринг баромад. ҳарифи Ҷасур дар даври аввал мушзани Ҳиндустон Санҷид ба ҳисоб мерафт. дар ин вохӯрӣ варзишгари Ҳинд бо бартарии комил пешсаф буд ва бо қарори якдилонаи доварон бо ҳисоби 5-0 ғалаба кард. Ҷасур Қурбонов бошад аз идомаи мусобиқа маҳрум шуд. миёни бонувон мушзанбонуи тоҷик Сумайя Қосимова дар вазни 51 кг аз кишвари мо намояндагӣ кард. рақиби якуми ӯ намояндаи Муғулистон Лутсайхан Алтансетсек буд. мутаассифона дар ин сабқат ҳам доварон ба нафъи мушзани муғул овоз доданду Сумайя ҳунарнамоиро дар қаҳрамонии Осиё хотима дод. варзишгарбонуи дигари тоҷик Рӯҳафзу Ҳақназарова низ натавонист ба марҳилаи навбатӣ роҳ ёбад. тоҷикистонро дар ин чорабинӣ ҳамчунин Миҷгона Самадова, Шоира Зулқайнарова, Нилуфар Бобоёрова, Иззатулло Алиев, Сомон Ғоибов, Саидикром Амонов ва Шаббос Неъматуллоев намояндагӣ мекунанд.